دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام محمد осими متخصصان соҳаи техника و технологияи ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнатро омода менамояд. донишгоҳ маркази бонуфузи омодасозӣ мутахассисони соҳаи нақлиёт, энергетика, сохтмон, мошинсозӣ, иқтисоду идора, барномасозӣ, технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ва металлургия мебошад. донишҷӯёни факултаи муштараки тоҷикистону беларус аз рӯи ихтисосҳои истифодаи дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ ва авиатсияи шаҳрвандӣ барои идомаи таҳсил ба шаҳри Минск фиристода мешаванд. донишгоҳ дорои озмоишгоҳи тахассусӣ, китобхонаи илмиву электронӣ, кафедраи ҳарбӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, ошхонаву хобгоҳи барҳаво ва дигар шароитҳои муосир мебошад. ихтисосҳои донишгоҳ дорои аккредитатсияи байналмилалӣ буда хатмкунандагон метавонанд дар давлатҳои Аврупо кору фаъолият намоянд. агар шумо хоҳед ки донишҳои замонавӣ ва технологияҳои муосири инноватсиониро аз худ намуда дар амалисозии ҳадафҳои созандаи кишвар самгузор бошед, пас донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи Муҳаммад осимиро интихоб намоед. рамзи донишгоҳ дар маркази миллии тестӣ 104.